духтури дандон дар шаҳри Москва. Бародарони тоҷик дар хизмати мову шумо мебошанд. Ҳама намуди бемориҳои дандонро табобат мекунанд. Барои сафед кардани дандон, барои пломба мондани дандон, барои табобат кардани хунукиҳои дандон, ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. ҳатман аз номи канали мо муроҷиат кунед. духтури дандон бо нархи арзон ва дастрас. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Умедвор ҳастам ки тансиҳат ва хонаобод ҳастед. Ахбороти нав ба маълумоти шумо мерасонам ва баъд комментарияҳоро мехонам. Ширкатҳои сохтмонии Русия омодаанд ҳазорон муҳоҷири ҷумҳурии Тоҷикро ба кор таъмин намоянд. Ассотсиатсияи миллии бинокорон дар бораи мониторинги ниёзҳои қонунии бозори сохтмонии Русия ба коргарони хориҷӣ гузориш додааст. Ширкатҳои сохтмонии Русия омодаанд ки беш аз 4000 коргари соҳибихтисос аз Тоҷикистонро ба кор ҷалб кунанд ва инчунин беш аз 50000 сохтмончӣ ба Федератсияи Русия даъват карда шавад, аз ҷумла нафарҳое ки депорт ё ки выдворения шудаанд. Нафарҳое ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон қарор доранд айни ҳол запрет навесшон кардагиянд. Ассотсиатсияи миллии Федератсияи Русия тасмим гирифт ки як пешниҳод кунад ана ҳамин авшидагиҳо ба кор дар Федератсияи Русия ҷалб карда шаванд ва инчунин гуфтанд ки беш аз 4000 коргари соҳибихтисос аз Тоҷикистон даъват карда шавад. Дар ин бора роҳбари Ассотсиатсияи Ассотсионии миллии бинокорон дар шаҳри Душанбе изҳори назар дохтааст. Маълумот дар асоси мониторинги ассотсиатсия ба талаботи воқеии бозори сохтмон ба коргарони хориҷӣ асос ёфтааст. Тамошобинони азиз, ибод як камтарак ахбороти нав ба маълумоти шумо расонидем оиди даъваткунии нафарҳое ки дар Тоҷикистон қарор доранду запрет доранд. Ба Федератсияи Русия хостанд ки ҳамин нафарҳо ба кор ҷалб шаванд ва авфшон кунанд. дорӯҳои табиӣ аз ширкати Шифофармо барои шумо. Инчунин дорӯҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар. Инчунин дорӯҳо барои нест кардани простатит ва зиёд кардани қувваи мард. дорӯҳо барои нест кардани сангу намаки гурда. Ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. Инчунин нафарҳое ки мехоҳанд ҳиҷомаи бепул кунанд, шумо ҳам муроҷиат кунед. Як кас нависонда: ассалому алайкум ака, агар донишгоҳа айдиюнпурсӣ вастанавид кунӣ, чанд сол хизмат мекунӣ? Агар ки донишгоҳа вастанавид кунӣ ва таҳсил кунӣ ва баъди хатми донишгоҳ бугӯй 1 сол хизмат мекунӣ. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум акаҷон, мегуфтӣ никоҳи хешитаборӣ дар Тоҷикистон мумкин ҳаст ё ин ки не? Дар кодекси оилаи ҷумҳурии Тоҷикистон дар як моддаи зерин никоҳ байни хешовандони наздика манъ кардагиянд. Яъне ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон никоҳи хешитаборӣ манъ мебошад. Бародари азиз Наргиза нависонда: ассалому алайкум Сорбон додари азиз, мо муҳоҷирон ҳамеша зиндаву саломат бошӣ. Ба падару модаратон раҳмат. ҳамиқа барномаҳои шуморо интизор ва суханрониву одобатон гап нест. пешравӣ ба кору зиндагӣ, баракот ба хонадон. ҳазор раҳмати калон барои суханҳои хубтон ки моро дастгирӣ мекунед ва моро тамошо мекунед. Аслиддин нависонда: ассалому алайкум ака, ман дар Россия регистратсияи 3 моҳа кардам. баъди 3 моҳ пас ватан равам, ба 10 рӯз пас ба дигар шаҳри Россия равам, регистратсия ё ки патент гирифтан метавонам. дар ҳолате ки мигратсиони картаи ту работа боша ва ту тоқа регистратсия дошта бошӣ, агар дар таможни аэропорт аз ту ҳуҷҷат талаб кунанд, патент надошта бошӣ, метавонанд туро запрет кунанд. агар ки дар рейд на ғалатӣ, вақте ки аз Россия берун биромадӣ, бо обратно озодона дуромада метавонӣ. бародар Ромик нависонда: ассалому алайкум ака, ҳама ҳуҷҷата доштам, 1 моҳ патент монданда ҳама ҳуҷҷатома гум кардам. ба возвращения Тоҷикистон бирам биём, патент гирифтанда проблема мешавад ё ин ки не? ба воситаи ҳуҷҷати возвращения на родину омадан, вақте ки Тоҷикистон миёй, обратно сразу ту рафта наметавонӣ. як каси дигар нависонда: ассалому алайкум акаҷон, мегуфтӣ патент дар Федератсияи Русия аз байн рафт ё ки не? дар як видеот ҳамира гуфта будӣ. ман нагуфта будам ки барои ҳамаи муҳоҷиро патент аз байн меравад. ман қайд карда гуфтам ки нафарҳое ки ба ҳайси ронандаи дулани фура кору фаъолият мекунанд, Думаи давлатии Русия тасмим гирифт ки барои анаҳамин гуна коркунҳо патент дар Россия аз байн бурда шавад. Вале ин чиз пешниҳод шидагии айни ҳол қабул шидагӣ нестаи дигар. Аслиддин Шоҳ Амиров нависонда: ассалому алайкум акаҷон, мобилизация дар Россия тамом шид ё ки не? Меган маҷбуракӣ бурдисиян, ростаи ҳамин гап?
чем аз мара дида нафарҳое ки дар Россиян хубтар медонанд ки маҷбуракӣ бурдесиян ё ин ки не. Ва ба маълумоти ма то моҳи июли ана ҳамин сола мобилизатсия давом мекунад. 140 000 нафара бояд ки ба артиш даъват кунанд ва дар инҷа қайд кардан мумкин аст ки танҳо шаҳрвандои Россияро даъват мекунанд, танҳо нафарҳоеро даъват мекунанд ки хичона дар учоти военӣ мондагиянд. Комронҷон нависонда: ассалому алайкум, ака даъваткунӣ ба хизмат кай тамом мешавад? Призифи дигар дар солҳои чанда мебаранд? Дар призифи тирамоҳӣ солҳои чанд даъват мешавад? 1 моҳ пешакӣ қонун ки ба имзо расид баъдан маълум мешавад ва оиди даъватшавӣ ба хизмати ҳарбӣ призифи баҳорӣ 27 май аллакай ба анҷом мерасад. Шодмон нависонда: ассалому алайкум, акаҷон хизмати алтернативӣ ҳастай ҳозир мешавад ё ки не? Дар ҷумҳурии Тоҷикистон хизмати алтернативӣ вуҷуд дорад ва шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон метавонад ки ба воситаи пардохт кардани маблағ дар муддати 1 моҳ военӣ билет бигирад. Ногуфта намонад, яку якбора дар як призив ҳамаро қабул намекунанд. Агар ки навбат расид, шумо метавонед дар уҷа банкда пул биспоред, баъд 1 моҳ часта дарс бихонед. Донишҷӯи тоҷик нависонда: ассалому алайкум, ака меган студентҳорам хизмат мебаранд, ҳамин гап роста ё ки не? Студентҳо донишҷӯҳо ба хизмат даъват карда намешаванд. Яке аз мисолҳоро ба шумо меорам, бо диққат гӯш кунед. Агар нафаре ки донишгоҳ бихона ва NB-ш бисёр бошад, сари вақт ба дарсҳо ҳозир нашавад, зиёда аз 36 та NB ки кардем, аллакай оинномаи донишгоҳа вайрон кардан аз ҷониби студент мебошад. Дар ин ҳолат метавонанд ки шуморо аз донишгоҳ хориҷ кунанд ва дар ҳолате ки хориҷтон кардан, баъдан метавонанд ки ба хизмат сафарбартон кунанд. Тамошобинони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем то наворҳои дигар. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.